got that like you. Салом бинандагони YouTube. Имрӯз мехоҳем дар бораи сичени кабел меган, яъне ғавсии сим дар электрика, айрӯи ғавсии сим мощността бигем нагрузкара ҷудо кардан, ҳамун бардошт кардани сима ҷудо кардан, ам автомата вибр карданша, ам сима ҷудо кардан барои розетка, барои лампочка, барои чизое ки қувваташон баланда, яъне силавои розеткаҳо меган, барои ваё, баъд ампеража ҳисоб карданша, мақсад ватти нагрузкара ҳисоб карданша, айрӯи волт. Баъд дар 1 миллиметри квадратӣ ҳар як сим чанд қадари ампер рост меомадагира мегузарем. Марҳамат, тамошо кунен, биомӯзем. Чӣ хеле ки гуфта гузаштем, дар 1 миллиметри квадратӣ 4 ампер қатъи запасш мешава, қатъи бигем ба дили пур мешава. Асосан ай 4-7 ампер сар мешава то 2 ампер мефура айрӯи ғавсии симу кабело, не ки айрӯи ки дар монтажи хона бисёртар ами бигем 4-5 намуди сима истифода мебаранд, ҳамош ҳозир ҳисоб мекунем. Дар 1 миллиметри квадратӣ 4 ампер рост меояд запасш кати барои сим он нашиданаш. Мо метавонем айрӯи формула барои ампера ёфтан айрӯи инаи формула истифода барем. Тофтестай айрӯи формула истифода барем. Мақсад В дар инҷо ваттай, иш волтай, W ваттай, В волтай, А ампер ҳама медонам. Барои ёфтани ампер гуфтем айрӯи формула, барои ёфтани ватт айрӯи формула. Мо мисол меорем, чӣ хеле гуфтем дар 1 мм 4 ампер мисол меорем сими 2.5 ки ҳама усули бобои қатъи дар лампочка бояд 2.5 шава. Гуфта намедонам худаш 2.5 чия, яъне чанqa ватта, чанд киловатта қувва мекунад сими 2.5. Барои ҳам қабл қоидаиша мефаҳмонтон як бор. Дар сими 2.5 яъне 2.5 миллиметри квадратӣ гуфтани гап. Чӣ хеле ки мо гуфтем дар 1 миллиметр 4 ампер бошад, дар 2.5 миллиметр чанд меброяд? 2.5 аз зарби 4 мекунем. 2.5 миллиметри квадратӣ яъне ҳамин 2.5 зарби 4 ампер ки дар 1 миллиметри квадратӣ 4 ампер рост меомадаги баробар мешавад 10, яъне 10 ампер. 10 ампера барои бифаҳмем ки чанд қадар киловатта қувва мекунад, айрӯи формула гуфтаги ампер зарби волт мешавад. 10 ампери мо зарби 220 волт мешавад 2200 ватт. Ватти нагрузка киловатт қад ҳисоб кунем 2 киловатт мешавад. Барои 2 киловатт автомата вибр карданаш, автомата барои сим насӯзад дрен девол ов нашава, сим пажар нашава, гуфта 10 ампер буки бошад 10 ампера автомат. Чӣ хеле ҳамҷа ишора кардагем дар сими 2.5 фақат 10 ампера. Айда паст бошад, айда амперта зиёд бояд нашава. Вақте зиёд шид метавонад автомат дар вақти гарм шидани сим отключид накуша сима хона полни пажар шава бисӯзад. Барои ҳамин қадар ки ин ҳодисаҳо бихоҳем ки рух надиҳа, ҳодисаҳои нохуш сухтор ҳама вақт дар сими 2.5 дар гуҷои динш мақсад савод ҳаст нест медона намедона ҳам қаша аз ёд кунем дар сими 2.5 автомати 10 ампера бояд истифода барем. ҳамун хеле инҷа поён ҳамун ранги ҳамаш истифода ҳисоб кардагем. Чӣ хеле истифода бурданаш ҳамин чизе ки ҳозир гуфтем ҳамушон сими 4 ампери ҳисоб кунем. 4 зарби 4 мешава 16, 16 зарби 220 мешава 3520, яъне 3.5 киловатт гуфтани гап. 16 ампер ҳаст автомати 16 ампера. Линияе ки ай дурниши то дуруни коробка дуруни розетка гӯҷоида ки мерава автомати 16 ампера. Сими 4 да 4 кара 4 16 ампер. ҳама вақт да гӯҷои сими 4 боша метавонен фақат автомати 16 ампера истифода барем. гапарро мегуфтага дигараш ҳамаш дар бораи ҳамия чӣ хеле гуфтем. Марҳамат, ай пеша бор нигоҳ кунен, таблица рахтонда бигирен, сурат мегирен, ша скриншот мекунен, ша истифода барен. худо аҳ пажар нашава хона. боқи лайк монена, подписатсия кунен. раҳмат барои он ки то охирша тамошо кардем.